бозии панҷум ва ҳалкунандаи силсилабозиҳои финалии Лигаи Каспии футзали Тоҷикистон миёни ду дастаи муваффақи мамлакат Сорок компания шаҳри Душанбе ва Сипари шаҳри Хуҷанд дар маҷмӯаи Кумитаи андози шаҳри Душанбе дуэр гашт. Бухӯри аз ибтидо хеле ҷаззобу диданӣ сурат гирифт. Шогирдони Пайрав Воҳидов таҳти рақами 1 бозӣ намуда имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд меоварданд. Ҳамин тарз дар дақиқаи 8-уми бухӯрӣ сарбони даста Файзали Сардоров аз маҳорати инфиродии худ истифода намуда бо як зарбаи қавӣ тӯбро ба кунҷи поёнии дарвозаи Фирӯз Бекмуродов ворид намуд. 7 дақиқа баъд Муҳаммад Шарипов дар назди дарвозаи Сипар аз иштибоҳи Баҳодур Хоҷаев истифода намуда голи дуюми тимашро ба ҳадаф расонид. Дар дақиқаи 16-ум легионери дастаи Сипар Вахтан Кекели аз масофаи дур бо зарбаи қавиаш ба як голи футзалбозони шаҳри Душанбе ҷавоб гуфт. ҳамин тар қисми аввали бозӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид. дар қисми дуюм бошад ҳар ду тим имкони зиёди гол заданро доштанд, аммо гоҳе сутуни дарвоза ва гоҳе дарвозабонҳо монеи гол задан гаштанд. ба ҳамин бозии финалии панҷум ба нафи Сорок компания ба анҷом расид. Дастаи Сорок компания қаҳрамониро дубора ба худ баргардонд. дар интиҳо маросими ҷоизаспорӣ баргузор гардид ва сарбони дастаи Сорок компания шаҳри Душанбе ҷомро болои сари худ бардошт.